Бо пиронҳои наве, ки мавсими имсола барои онҳо пешкаш шудааст. Ин то як андоза ҳамин моҳ дастаи Хуҷанд маҳз бозиҳои худро баргузор мекунад. Аз фурсат истифода бурда, ба Хуҷанд барор мехоҳем ва бо гӯем, ки беҳтарин бозингарон истифода шудааст. Хуб, дастаи Истиқлол: дарвозабони Нуриддин Давронов, 70 Шаҳром Сулаймонов, рақами 7 Муҳаммадҷон Раҳимов, 90 Эрик. Дастаҳо имрӯз шояд ҳаво каме таъсир ҳам расонад, чунки дар Тоҷикистон ҳамин ҳоло ҳаво хеле ҳам гарм аст, бахусус имрӯз, 8 майи соли 2022. Эҳсон Бобоев, Муҳаммадали Азизбоев, ҳамлаи дастаи Хуҷанд, партоба, черемаго, фурсат барои Хуҷанд ва инҷо беҳтарин имконият буд ва мо метавонистем. Рустам Ятимов механдад. Партоби бисёр хубу саривақтии Муҳаммадали Азизбоев ва Рустам Ятимов сейви олӣ анҷом. Боз ҳам Шаҳром Сулаймонов, идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, Рустам Соиров, фурсат барои бозингарони дастаи Истиқлол, андар якдигар бозӣ мекунанд, Соиров ва гол! Воқеан ҳам голи зебо, чунки бозигузорӣ дар сатҳи баланд анҷом дода шуд. Дӯстони арҷманд, Рустам Соиров баъди ба майдон омаданаш ҳисобро 1-0 мекунад ва дастаи Истиқлолро ба пеш мебарорад. Воқеан ҳам аз ин комбинатсия, аз ин бозигузорӣ лаззат бурдан мумкин аст. Бисёр дар сатҳи баланд футболбозони ҷавони дастаи Истиқлол ин корро анҷом доданд ва воқеан ҳам Виталий Григорович, фикр мекунам, розӣ аст аз ин, ки футболбозон ҳамдигарро бисёр хуб эҳсос карданд дар хати ҳамла. Дар як бозӣ бисёр ҳам мушкил футболбозони Истиқлол ҳисобро боз мекунанд дар дақиқаи охири рақобат. Ислом Зоиров, Шаҳром Сулаймонов, Манучеҳр Ҷалилов бисёр дар сатҳи баланд ин корро анҷом доданд. Ҳама чиз аз Шаҳром Сулаймонов оғоз шуд, Рустам Соиров, Ислом Зоиров ва Манучеҳр Ҷалилов, ки партоби головарро анҷом дод. Дифоъгарони дастаи Хуҷанд фориғболӣ карданд, гӯем хато намекунем. Дар ин лаҳза онҳо мубориза бурда натавонистанд. Ҳисоб кушода мешавад. Дӯстони арҷманд, шодиву нисори футболбозони Истиқлол ҳадду канор надошт. Эҳсон Бобоев, партоби хеле ҳам баланд, ҳамлаи дастаи Хуҷанд, фурсат беҳад хуб буд барои бозингарони Хуҷанд ва ин Далер Ёдгоров буд, агар хато накунам. Бозингарони дастаи Истиқлол пешдастӣ карданд. Биёед мебинем, ки ки ин амалро анҷом дод: Алиҷон Кароматуллозода ва Бадале футболбозон, баъдан ситоди мураббиён. Ятимов корти зард гирифт ва ҳамин тавр вақт ба анҷом расид. Дӯстони арҷманд, Истиқлол барандаи суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2022 шуд. Онҳо пирӯзӣ, воқеан ҳам аҳсан мегӯем ба сармураббӣ дастаи Хуҷанд Рустам Хоҷаев, ки як бозии хеле хубро дар Хуҷанд роҳандозӣ кард ва мо аз бозии Хуҷанд ростӣ ҳаловат бурдем дар муқобили дастаи Истиқлол, иштирокчии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё. Ва умед ҳаст, ки Хуҷанд акнун дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё, ки зиёда аз як моҳи дигар вақт боқӣ мондааст, хубтар омода мешавад бозӣ ба бозӣ. Рӯзи панҷшанбе Хуҷанд дар майдони худ бо Равшани Кӯлоб бозӣ хоҳад кард, бозӣ бениҳоят душвор, ва Истиқлол бошад дар сафар бо Хатлон нерӯ месанҷад. Бозии аввалини Истиқлол дар чемпионати имсола барпо хоҳад шуд ва фикр мекунам, барои Истиқлол акнун дар мусобиқаҳои дохилӣ сазоворона баромад кардан аст. Онҳо аллакай соҳиби як ҷом шуданд, суперҷоми кишвар, боз ҷоми кишвар дар пеш аст, мусобиқаи ҷоми кишвар ва ҳамчунин мусобиқаи қаҳрамонии футболи мамлакат. Хуб, лаҳзаҳои гулчини ин бозӣ пешкаши мову шумо гардида истодааст, ки бубинед, футболбозони Хуҷанд ҳам шонс доштанд дар бозии имрӯза. Хеле имкониятҳои хуб буд барои дастаи Хуҷанд. Дар қисми дуюм Сергей Скалян дар нимаи дуюм бисёр хуб дурахшид ва имкониятҳои хуби голзаниро ҳам маҳз ӯ дошт ва бозингарони Истиқлол фурсат доштанд. Манучеҳр Ҷалилов дар чанд маврид метавонист муваффақ шавад, вале ҳамлагар, капитани дастаи Истиқлол дар бисёри ҳолат аз фурсати хуби голзанӣ истифода бурда натавонист. Ҳунарнамои дарвозабони дастаи Хуҷанд Далерҷон Баротов ҳам дар сатҳи баланд буд. Ҳам Рустам Ятимов, ҳам Далерҷон Баротов дар сатҳи баланд ҳунарнамоӣ карданд. Албатта, ба истиснои он голе, ки Рустам Соиров зад. Ва ҳоло манзури шумо мегардад ҳамин лаҳза, ки чӣ гуна бозигузорӣ тавассути чаҳор бозингар сурат гирифт: Шаҳром Сулаймонов, Рустам Соиров, Ислом Зоиров ва Манучер Ҷелов ва ниҳоят худи Рустам Соиров, ки тӯбро ба кунҷи дарвоза равон кард ва ҳисоб боз шуд. Агар гӯем ин голи зебо, хато намекунем, чунки комбинатсия ё бозигузорӣ дар сатҳи баланд анҷом дода шуд бо иштироки футболбозони дастаи Истиқлол ва он ҳам дар поёни рақобат, ки онҳо ниҳоят муваффақ ҳам шуданд. Ҷомро ноиби президенти Федератсияи футболи кишвар Алишер Урунов ба сарвони дастаи Истиқлол, ҳамлагари ин даста тақдим мекунанд. Мо аз фурсат истифода бурда, Истиқлолро барои ба даст овардани суперҷом табрик мекунем ва соли 2022-ро ҳам дар майдонҳои сабзи кишвар дастаи Истиқлол бо барор оғоз кард ва бошад, ки дар фазои футболи қора ҳам дастаи Истиқлол дар оянда ба чунин натиҷаҳо, ба натиҷаҳои баландтар ноил шавад. Ва мухлисони дастаи Истиқлолро ҳам бо ин пирӯзии дастаи дӯстдоштаи худ дар бозӣ барои ба даст овардани суперҷоми кишвар табрик мекунем ва ҳатман рӯзи панҷшанбе мунтазир мешавем, ки Истиқлол дар муқобили Хатлон чӣ гуна бозии худро дар чемпионати Лигаи Олии кишвар анҷом медиҳад. Бозии сафарӣ бениҳоят душвор хоҳад буд барои дастаи Истиқлол ва Хуҷанд дар майдони худ бо Равшани Кӯлоб бозӣ мекунад. Хуб, дӯстони арҷманд, ҳамин ҳоло гузориши мустақимро ба анҷом мерасад аз варзишгоҳи Талко Арена, аз рақобати дастаҳои Истиқлолу Хуҷанд. Бозиро барои шумо шарҳу тавзеҳ додам ман, Бобо Холмуродзода. Дар якҷоягӣ ин пахш барои шумо бо гурӯҳи калони техникии Муассисаи давлатии телевизиони варзиш манзури шумо гардид. То гузоришҳои навбатии, сиҳатманду пирӯз бошед. Хайр.